Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошина Макаса созем хуме зинда ва сарбаланд бошем бардаро, ако дударо афоқ баро хуш омадем. Ромадан баба навора диде савшна ягдоне лайкора бзем меҳнатора қадрдонӣ кунед. Ирӯз шанбе 13 декабр бардаро қарор дорем мошинбозори шаҳри ҷамбида якчанд мошинои навхои дастаст ба навор гирифтагем пешкаш шумо мекунем бардаро. Шумо фақат меҳнатора қадрдонӣ ки лайкора бзанед. Бардаро масадка чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурдонг рафтаистед ки миқдори чипто гарени камондай ровна бардаро 500 донаи дигар чипто мондагиам 500 донара я дастгирӣ кунем. Таваккалус ба Худо бозира ба дастгирӣ беҳтаринтон мегзаронем. Нархи чипта ба ҳама дастаст 45 сум 10 таби як тафадака. Рақамҳои WhatsApp зери навор дафтед 556 320 салом чек та парто автоматии иштирокчии бозӣ мо мешавад бардаро. Дальше бадай гап занем насиб бошад навори мошинбозор мерава бардаро. Бадай байни мошинбозор як навор рекламачаи мо мерава. Дальше тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем. Кадомида чӣ намуди мошин маъқула обязательно дар комментария бинависед. Насиб боша ҳага якшанбе мошин бисёр медурад ба навор мегирем мепартем. Азор амад ва диққататон рафтем. Амад бардаро ҷон боз як Opel Astra G Caravan свети чернил бардаро диска калпак балоншон ягон 80 фоиза. Ҳуҷҷат солна дора ака? Ҳуҷҷат солна. Ҳуҷҷат солна дора солш 98 як ҳа? 1999 сол марамат як иде чарх мезанем бардаро. Марамат ҳолати қафош. Ака мегам мошин масъалаи задагӣ, диридагӣ хеле умуман надорад. Марамат ҳолати қафош, то шторкаву то пардои заводскоёш ҷош дай бардаро. Марамат як ҳолати салонша мебинем. Дари қафо ручной ҳолати салон, потолоки кожа. Дарои пеш электропакет, регировка боковой, коробка механик, кондиционердор. Бё капочои кака. Объем мотор 1.6 простой. Мотор вагони нав задагиам бардаро ҳолати фартуки пеш. Чашко варид нест. Кондиционердор гуфтем нақш боша 59000 сомон боз муомила мешава бардаро. Бё рақаму табгу 198 65 65 48 марама рақамо зер навода зан зай алоқа дабре. Марамат бардаро боз як Toyota Fielder навбати бардаро. Мотори як гаш хати бардаро шохдор 1 соли ровна ҳуҷҷат 1 соли ровна тандировка. Ана вариант эскаш бардаро. Марамат ҳолати тараф дискачои заводскои хидаш балоно 180-90 фоиза. Марамат ҳолати тараф як ҳолати тараф шавинем. Дари қафо электропакет марамат ҳолати салон, салон лата салон, торш набу монитор дошта без ключовой доступ, 4 дар электро, блокировка дар. Хай баъзеш бардаро мултирулдор мешавад, баъзе не, коробка боша автомат, климат контрол, старт стоп. Мошин бо газ Евро 4 дошта. Капочои кака. Марамат як ҳолати моторша мебинем бардаро. Объем мотор бардаро ҷон як гашти дуал бардаро ҳолати фартуки пеш. Стойкои ланҷуроно ҳама ҷошда. Нақш боша бардаро 89000 сомон камакак боз муомила мешава. Рақамо табуга ака 006 99 08 71 марамат рақамо зер навода занзай алоқа дабре. Марамат бардаро Kia K5 нархи дастрасай бардаро хито медоне ки ами Kia K50 100 болон 190 болон дажай нархи дастрасай мошин фақат як камбуди бампер пеш краска мешавад тамом бардаро фул комплектация 2010 сол нархи гарани дастрас дискачои заводскои хизқади уҷад утил дора ака утилизация дошта уҷатош ами охири мода буд мешидай бардаро марамат бампери қафо партроникадор ана 4 гурӯштела бардаро панорама ам дора. Дари қафо электропакет, мебел салон, салон кожни салон, потолокш тоза, хай панорамадор гуфтем без ключевой доступ, 4 дар электро, блокировка дар, боковой қачавак, памят сидени, ду тарафа мултирул, старт-стоп бардаро, монитори Android. Бё капо чойко, педалои оҳании заводскои қати бардаро. Нархи дастраса. Фақат не бампер пеш нем қара краска мекунем шумо тамом лавои бордюр да мерасам бардаро. Неки пулуш да 100% арзанда нархи ки ман мегум шоз мемонам ака беният қимат буфиса гуфтем хаям ин суяк арзонтар монем тестарак савдо мешава. Тим боле объем мотор
Тимволи бардаро мошин корейская ҳолати фартуки пешино зада марамат стойкои ланҷароно ҷошда корейскиё худшон тоза мешаванд бардаро медонед наш боша бардаро 88 000 сомон боз муомила мешавад кадом юспед кад о шаҳра қамо табугака 110 01 1994 марама рақамо зер намуда зан зан алоқа дабрем. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино канали главни мо шумо ҳама каса созен хубен акҳо додаро апо хуаро бардаро масадқа кадои моро тамошо карде сай видеоро якм стоп кунед як дона лайкора бизанед кадои меҳмон ҳастем бидунем подписатсия кунед бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтесай миқдори чипто гарени камай шамси бурд зиёдай се ташои ҷоиза 120 конвертои пулияи бардаро медонед ки хеле мошинои безеб мондагӣ нестин бардаро мошинои пеши бозор мондагиам сечкачаи объем мотор ди автомат бардаро коробкаш автоматай моторшам дай бардаро лабаҳои антиблик ҳуҷҷати солона утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр дискачаҳои 210 кузов бардаро комплектатсия элегант то дворникҳои чизе ки дидесем бардаро ҳамаш кор мекунад дуюм шоҳоҷоизаи мо мешавам анаи опел сиданча сидан 4 чашкош навай бардаро дискачои размери 15 шапалоқ ҳуҷҷати солона утилизатсия ишам кардагӣ тайёр бардаро сеюм шоҳоҷоизаи мо ваз 2107 мешавад бардаро ки ҳамин 4 дискаш худаш басай бе тариф бардаро ҳуҷҷати солона утилизатсия ҳама чӣ дора мошин обши 32000 пробег дора солаш 2011 бардаро охирон випуск 2011 мешаванд ё мошин гарени тоза раднои краска раднои деталай бардаро рақамҳои ватсапи мо осонай ҳамин зери мошино дам ҳастай зери навор дам ҳастай 556 320 нархи чиптаи мо ба ҳама дастрас бардаро 45 сомон 10 та мегири 1 та падарка бардаро медонем ҳама касаи дударактона дастгирӣ мекунем тестарак ҳамин бозиро ҳамин 70 ҷамбаст мекунем бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем ин состави ки ман мондагим одамо ба камиш любой сайта любой ҷорабран интерес кунен ба камиш 5000 6000 количество чипта мемонанд баъд мегузаронанд 3999 дона ҳичи буд и дальше ҳичи бардаро ровна бардаро таи 1000 дона чипта мондагиай будроин ҳама касая дастгирӣ кунен ҳичиш намондай ҳамин 5 таи 10 таи бихарем бахта диди ба 45 сон хеле мошин чора меояй ман мебарам дига чӣ мефурашед бача баъд боно гуфтатон намонад ки аксиёи хича дора кадоме 10 дона чипта қати фарқ надора кадом шоҳоҷоизаи мара мезана болошда як айфони 17 Pro Max дига туҳфа карда мешавад ҳисоби додарактон мешавад бардаро мардуми YouTube будроин 556 3 та 20 да чек та парто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешавад мошино биё шербача қабул ка агар маъқулат нашид биё зинда айма пул шабиги буфорад мошин буфорад пул не ки ман боварии комил дорам ки ин мошиноро ту намефурӯшӣ вақте ки айма бурд мекунӣ бардар ба ҳамин хотир чека парто стбс нака чека парто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешавад жиланкаи бозиро ай пеш тамошокунӣ дошта бошем бардаро марҳамат биёин сари як пилачо як рӯз пешаи бозиро мондан мегемтон адреса мегем биёин бозиро дар пеши чашми хитон мегзаронем бардаро ҳазор раҳмат ба диққататон зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошед набошен бардарои ма обод бошен рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем дударактона ноумед намесӯзем марҳамат бардаро бачаҳо Toyota Wish хоҳиш кардан марҳамат нархи дастаст 2015 бардаро 2008 нест мақсад 2015 медонем ки 110 000 боло мешаванд ира мо арзонтар сиёмка мекунем барои шумо хулас уҷа таъмировка утил ҳама чӣ дора бардаро таъмировкаҳои 50% қати свеч металлик свеч 4 баллон ягла яхела бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат як ҳолати тараф шунидем ҳолати қафоша бардаро харидоро бошен алоқа даброем бардаро масадқа мақсад мошинча ба дилприяй дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон ки акҳо мошинфурӯш нестан мошина ки таваккалбахто дурвардагиам бардаро 4 дар электро блокировка дар хулас рулои солои навша десен рестайлинг уже дига мешан коробкаш боша автомат хулас ана монитори андроид климат контрол биё капо чой кака биё раис як капо чой ка марҳамат як ҳолати моторша мебинем уяҷа уйка хулас оз як нархи дастаст меонем харидоро бошен алоқа даброим бардаро масадқа объем мотори 1.8 шибда тимволи 1.8 дуал бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат ҳолати хулас ана стойкои ланҷароно атсеко кузов ҳамаш нозада ё японка мешаванд бардаро тоза нарх боша бардаро 109 000 сомон боз муомила мешавад рақамо табугака 986 00 303 марҳамат рақамо зер намудай зан алоқа дабрӯй марҳамат бардаро астраҷихаро ҳастай на
бардаро гарени тоза номерош маълум дидесе номерои кана номераи серияи кана мошин мақсад бардаро айвагон як даста меган иними ҳамун мошинаи бардаро айвагон як даст хулас айвагон як дастаи бардаро мошин гарени тоза любой ҷо 4 дискачои selection соли 2004 танаи шак краска талаб нест амро ябор техпаспорт ябор техпаспорт чабёр техпаспортош то техпаспортои кӯҳнаи бардаро хайдоро бошен алоқа даброин марамад атсекои қафош нозада шторка себолта ҳама чиз ҷош дар дидесем биё дидесем бардаро техпаспорти ҳозира пластмасӣ мешавад техпаспортои кӯҳнаи бардаро мошин 2004 тоза хулас айвагон як даст гаштага мошин ситқан тозаи бардаро хайдоро бошен алоқа даброин марамад ҳолати салон 2003 хулас дар қафо рӯшнои марамад ҳолати салон паталокш тоза мошин дерна берна кор надора бардаро ду дар пеш электрорегировка бакҳои ду тарафа мултурқаи знаки рулш нест бардаро ба хайра коробкаш механик кондитсионер то майтафони зода скамейкора бинед чихе дамаки хушрӯи бардаро марамад ҳолати мотор авио мотор ана 1.6 беванус бардаро ҳолати фартуки пеш марамад чашко варид нест фукшан стойкои ланҷононам тоза наш боша бардаро 83 000 сомон боз камакак муомила мешава бардаро рақамо табугака 881 56 22 11 марама рақамо зер навода занг алоқа даброин бардаро